саломи дубора ба бинандаи бинёт азизи радио Озодӣ. Шалои Гулхоҷа ҳастам, чун ҳамеша дар ҳамин вақт дар рӯбарӯи шумо бо сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ва каме дертар шурӯъ кардем имрӯз. Ҳоло соат бо вақти Прага 7 дақиқа аст ва умедворам ки моро интизор будед то ин ки бо сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон шинос шавед. Хуб, шурӯъ мекунам аз он ки имрӯз дар шаҳри Варшава ҷаласаи солунаи ҳуқуқи башари Созмони амнияту ҳамкории Аврупо шурӯъ мешавад. Дар рӯбарӯи чанд узви ҳукумат ва ду намояндаи ҷомеаи шаҳрвандӣ аз Тоҷикистон дар ин ҷаласа даҳҳо фаъоли мухолифини кишвар қарор хоҳанд гирифт. тавре маълум шуд, созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар дар охирин лаҳза аз сафар ба Варшава худдорӣ карданд. нишасти созмони ҳамкории Аврупо дар 2 соли ахир ба минбари пурбаҳси масоили ҳуқуқи башар аз ҷумла дар Тоҷикистон табдил шудааст. Имсол то 2 рӯзи пеш ширкати ҳайати ҳукумати Тоҷикистон дар ҷаласаи мазкур маълум набуд ва дар барномаи хабарии имрӯз агар бо мо биёед дар бораи ин хабар барои шумо маълумоти бештар хоҳем дод. Парвандаи наврасони гумонбар дар таҷовузи духтари 7-сола ба додгоҳ рафт. Достиёни ноҳияи Исор тафтиши парвандаи 2 ноболиғи гумонбар дар таҷовузи як навраси 7-соларо ба анҷом расонида ба баррасии додгоҳи шаҳри Душанбе ирсол кардааст. Дар ин амал 2 писарбачаи 14 ва 15 сола муттаҳам мешаванд. Кодекси ҷиноӣ барои ин гуна ҷиноят аз 15 то 20 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Хуб, ба хабари таҷовузи духтари 7-сола ва хонандаи синфи якуми мактаби рақами 114 дар Исор аввали моҳи июн расонаӣ шуд. Тафтиши аввалияи ҳодисаро мақомоти корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исор анҷом додааст. Дар баробари 3 хонавода ҳамчунин дар ин ҳодиса пои масъулини мактаб ва маҳалла ҳам кашида шуд. 2 ҳафта пас аз расонаӣ гаштани ин хабар 2 мудири мактаб аз мақомҳояшон барканор гардиданд. дархост аз шаҳрдории Тоҷикистон ҳизби коммунистии кишвар мехоҳад ки шаҳрдорӣ дар назди бинои корияшон иҷозат бидиҳад то ин ки муҷассамаи пешвоёни худашонро бигзоранд. зимнан нахустин таҷрибаи кандани ҳайкалҳо аз муҷассамаи бузурги Ленин дар майдони марказии Душанбе тирамоҳи соли 1991 оғоз гардид ва то ба ҳол ин раванд идома дорад. ҳарчанд ҷомеашиносон мегӯянд дар кишварҳои ғарбӣ бо вуҷуди таҳаввулоти таърихӣ муҷассамаҳо тахриб намешаванд ва ҳамчун моли таърих нигаҳдорӣ мекарданд. Хуб, ҳамроҳ бо мо биёед ва дар ин мавзӯъ мо бо шумо суҳбат хоҳем кард. ин ислоҳот неғоратгарист. Садҳо нафари дар рӯзи гузашта дар Русия ба муқобили ислоҳоти нафақа ба майдонҳои Москав рехтанд. баъзе аз бознишастаҳо дар ҷарояни ин ҳамоиши эътирозӣ дар Русия латтукӯб шуданд. хуб, ҳазорҳо нафари дигар то ҳанӯз аз ин иқдом норозӣ боқӣ мемонанд. Таҳлилгарон мегӯянд ки дар давоми 18 соли раҳбарии Путин қонуни нафақа яке аз тарҳҳои бисёр номаъруф гардид ки ҳатто ҷонибдорони содиқи президентро ҳам ноумед мекунад. Даромади мардум дар чанд соли охир 2-3 баробар коҳиш ёфтааст. арзиши молу маҳсулот ва хадамот аз ҷумла хонапулӣ ҳамин қадар боло рафтааст. эҳсоси ноқаноатмандӣ аз ҳукумат бештар мешавад ва дар гумон аст ки як гузашти нисбии Путин дар масъалаи синни нафақаи бонавон дар қонуни нав битавонад фикри мардумро ки бештари мардумро дар инҷа ташкил мекунад дигар кунад. 3000 ҷуфт появзол ва 5 миллион доллар дороӣ. агар мехоҳед бидонед ки ҳамсари кадом диктатор қабл аз зоҳир шудан дар назди мардуми нодор 2 соат худро ороиш мекард ва худашро бахилтарин зани дунё меҳисобад, дар барномаи хабари моро ҳамроҳӣ кунед. зимнан ин бонуи аввал аз нафарони серхарштарин маҳсуб меёбад ва инро ҳатто пинҳон ҳам намекунад. ва дар шаҳри Хуҷанд намоишгоҳи молу маҳсулоти Самарқанди Ӯзбекистон доир гардид. сафари намояндагони ҳукумат, соҳибкорон ва ҳунармандони Самарқанд ба суғд ҷавобанд ба ҳамин гуна сафари фарҳангиён ва соҳибкорони суғдӣ ба ин вилояти Ӯзбекистон дар соли ҷорӣ анҷом мешавад. баъди 3 соати дигар ҳамроҳ бо шумо хоҳем дид ки тоҷирони ҳамсояи кишвар бо кадом дастовез ба давлати мо омаданд. хуб, тавре гуфтам, баъд аз 3 соат дигар дар Озодӣ видео канали Радио Озодӣ дар YouTube шумо метавонед моро тариқи пахши мустақим тамошо кунед. ҳамин гуна дар www.ozodi.org вебсайти Радиои Озодӣ ҳам ҳамзамон моро метавонед бубинед ва агар хостед рӯ биёред ба шабакаҳои иҷтимоӣ ки онҷо низ мо саҳифаҳои расмии худро дорем.